табобати ҳарчи зудтар ва ҳалли мушкилоти худ орзуи аксари шахсони ба бемории сутунмӯра гирифторшудагон мебошад ки ҳатто дар натиҷаи осеби ҷарроҳӣ ва ё ташхиси нодурусти истифодаи ғайримақсадноки технологӣ ба амал меояд. беморӣ дар забони тиб маъмули радикулит, остеохондроз, сколиоз ва осеби байни сутунмӯра аз ҷумла дигар зуҳуроти баин монанди муҳтоҷи табобат, усулҳои гуногуни муолиҷа аз қабили гиёҳдармонӣ, физиотерапия, машқи ҷисмонӣ, муҳим аз ҳама дастгирии маънавӣ, амалҳои ғайри ҷарроҳиро мепазирад. ҳаст баъзе ки мо чихе ки гуфтем дар ҳамин китобча ҳам ҳаст қайд карда истодем ки машқҳои физкультуравӣ ҳастанд. агар ин машқҳоро истифода баранд беҳад пешгирии калон мешавад. барои ҳамин ман масалан бахтиёр барои кор мекунам, саломат бошам доим. албатта организми инсон ҳамвақт муҳтоҷи фақат як сутунмӯрии ҷобаҷо кардан нест, ғизоҳои истифода кардан, хӯроки. барои ҳамин ин кас дар назди ман ҳамчун шогирд истодан, ман тарзи истифодаи гиёҳҳо, доруҳо, биоэнергетика, шустушу, масалан рухна кардан, ҳама чиза омӯзондам. организми инсон як чизи бутун ҳаст. вақте ки одам ҳозир ҳамин методе ки ман кор мекунам, ман боварӣ дорам ки тамоми беморие ки ба ин одам муроҷиат мекунам, фарқаш не ки фақат сутунмӯра, ҳатто саратонам тактики кориши одам ёд гирифтагӣ аст, метавонад даволад. ӯ рӯзо мо роҳ гашта наметунистем, дар та истода наметунистем, айҷо хеста наметунистем. мана шигиронаи ами табибо ки мо шурӯъ роҳ гашта метунем, роҳ рафта метунем, ана саломатимон рӯз ба рӯз беҳтар шуда истодааст. чанд вақт пеш бо ҳамроҳии ҳамсарам ба назди он кас омадам, он кас моро ташхис намудам ва аз пей тавбат шудам. пас аз чанд вақт дар ҳақиқат мо хело сиҳат ёфтем, касаламо хело сабук шуд ва боз бори дуюм, бори сеюм омадем. вале имрӯз мо гуфта метавонем ки он варанҳои сутунмӯра, он дискҳое ки дар сутунмӯра пайдо шудагӣ буд, он дарди почаи ҳам худам ҳам ҳамсарам хело беҳтар шудааст. ва ба ғайр аз ин боз ман чандин ба ин касал мубтало шудагиҳоро маслиҳат додам, омада аз Бахтиёр Шоев табобат гирифтанд. бовар кунед ба ҳурмати Бахтиёр Шоев онҳо моро дар кӯчаи паскӯча мебинанд, хело миннатдорӣ мекунанд ки бобои ҳоҷи шумо моро хабар дод, мо рафта шифо ёфтем. Сюда еле дошел, там случайно узнал. Ну вот сейчас спокойно стою, вроде массажем вправляет, но видно у нас больно? Там... Нет, я бы не сказал, что так больно. خدا را شکر میگویم که روز بر روز من خودم رو سلامتی ام رو هم بهبودی ام رو هم دیده ایستادم. من از پرزیدنت جمهوری میندارم، از حکومت شهر میندارم که به همین خلجمان ها توجه زیاد دادند و امتیازهای کلان دادند. تنها با نظرداشت کفالت صحتی پوره شما